Хулоса, гапам ине, ки духтаре нестем, ки қатъи ҳар кас отношение кунам. Агар қатъи касе отношение ма шурӯъ кунам, фарқ надорад, ки ӯ зан дора, арӯс дора, ӯра дигар на дар дунё дида метонед, на дар дунё дида метонед. Духтарако, то ҷое ки метонед, шуғотона сахт қабед, кавалеротона сахт қабед. Чизере ки ма выбор кунам, ба тиллову тангаи рӯи дунё агар дар кор шава, мехел мешавад, кай мешавад. Лекин гапи аввал ма фаромӯш накунед. Аввал ки выбори ман на ҳар касай. Агарам ки выбор шӣ, шумо дигар агар замину осмоно ба ҳам дигар биковену бишӯрен, чизере ки ман выбор кардама, гирифтама, ина касе гирифта наметавонад. Гӯш када, чоча Лиза, э бахих, ки ба гумони худат Мона Лиза. Инеми ман на зан дорум, на арӯс дорум, валло, билло, талло. Неки инеми ай инеми тва теориёш безорум, ба худо. Агар ман инеми да я автобус қатъи ту бишинам, хидмат даюс мешуморам. Инеми адёла дидӣ, инеми адёла мумкин дар кунабозор нахаранд, неки ман ини мираку барои ту дареғ медорум, қалин намебарам. Рут лахча, бакиҷо, бахто, бакиҷо иқа дағдаға мекунӣ? Баба, хиёл ки тра мебинам, хиёл мекунам, гӯ ман нигоҳ дорам дар шай ҳамиҷа. Охи, бо дар куҷо ягон шери моддаи шудор, ягон шапакат нагирад, ягон мусор фрата дар шай ҳамиҷа.